салом алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Магатуб. мавзӯи имрӯзаи мо нашоти 5 поездҳои призракҳо ки тасодуфан дар камера афтоданд. дар бораи мо суҳбат мекунем бародаро. Видеоро то охир тамошо кунед ва дар бораи видео дар комментария нависед. хоб, мо видеоро сар мекунем, рафтем. Till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is a tag. салом алайкум бародаро. ин видеоро дар камераҳои безопасности ҳамун роҳи оҳани Италия мондаям ки барои анхали кору мақсад ягон ҳодиса шавад ки вақте ки поезд дар даруни туннел медрояд, баъде ки ай туннел меброяд, ҳамин поезд полный уже типа невидимка мешавад. ва гуфтим мо ира ҳамун ҷинҳо призракҳо ҳамё ягон чишкадагианда бахчон гирифтагиянд. ва гуфти шумо чие бародаро? видео дар камераҳои безопасности роҳи оҳан мондагия дар метрода мондагия. вақти поезд меояд, мардумон мегӯянд ки поезд меояд ва овози поезд ҳамо мешунавем, поезд неста. ва баъдан дар камера камери ҳамун камтар мисли ҳамун чӣ бори метобад дар ҳамин камера. баъд мефаҳмад ки поезди призракҳо буда ки омада истодай меравад. дар ин роҳи оҳан бояд метро биябравад, не ки поезди муқаррарӣ омадагия. видеода як блогер будагия ихчани вақте ки камера кадиста ногаҳон дар пуштеми аз пушти абрҳо поезди ҷинҳо меравад ки худона хуб бо диққат тамошо кунед. поезд меравад ба пушти абр, ҳатто роҳи оҳаншам ҳаста. чӣ буда метавонад? шахсе дар роҳи оҳан ба маъни поезд мебошанд ки вақти ҷо ба маншон места ё як сиёҳиро мебинанд ки айдур меояд ё аввал овози поездро мешунаванд, ба маншон местанд ки мақсад бигзара, баъд мо бигзарем ки ногаҳон поезд намеояд ва як сиёҳи тоқ меояд. тоқа як сиёҳи метавонад меояд ҳаминҷо места ва баъди чанд лаҳза бо ҳаракат мекунад. ё мардон дар ҳайрат меафтанд ва баъд ин видеоро пахн мекунанд. видеоро як шахсе ки дар ҷангал кор мекардай видеоро снимат кардагиай. ин вақте ки ҳамин ҳодисаро мебинад сразу мегирад камераро дар вех мечаспонад ки поезд меояд ки ба мисли мақсад поезди мақсад ҳамин одамовори ҳамин дуд мекардай, ҳама кора мекардай, фақат каме хеле метофтаи қана метофта буд. хитон бо диққат назар кунед. ин қаметова қашанта типа невидимка бори кардагия ки ай дуртара гура намефаҳмӣ. ин аниқ поезди ҳамун ҷинҳоай. ба фикри шумо бародаро чӣ мебошад? монтажа ба фикри ман ки камкам монтаж дофта зайнамиш. ба фикри шумо чие бародаро? хоб, дар бораи ин ҳамин част бинависем бародаро, ҳатман бинависем то мо ҳам бифаҳмем. раҳмат барои тамошо бародаро. дар канал подписатсия кунед, лайка монед бародаро. хоб, нашоти видео дар комментария ҳатман бинависем бародаро. хоб, дар паноҳи худо то видеоҳои оянда, видеоҳои мо то